имрӯз чунон дар дараи Варзоб селҳо омаданд, ки тамоми дараро тоза кард. Дарё ин канали Ҳисор аст. Мебинед чӣ қадар мусор омада истодааст, чӣ қадар партов омада истодааст. Ин ягон бор ин хел набуде. ин қадар ҷазир будааст боло. Селҳо тамоми ҳам партовҳои қишлоқҳояш шушта овард. Бинед, оқибаш номаълум олӣ. Оқибаш номаълум. Инчунин аз ин тараф овард аст. Ин тарафам бинед. Ин тарафа бинед чӣ қадар ғажди бисёр будааст дар дара. мебинед ҳама рафсодааст поён. Охираш ин намедонам километр тӯл кашида рафсодааст. аз ин тараф мегирам. Бинед ин ғаждиро бинед. ҳама ғаждият ҳамонҷои. беохир омасодааст. ин хас, хошок, баклажка, ҳама чиз, ҳама бочка, туп, ҳама баллонои газ. бузурам бузои мурдагӣ. сел бисёр омадааст. ҳоли якум оқибаташро мебинем. ҳозир аз ахборо мефаҳмем оқибаташро. худо нигаҳбони мо бошад. бинед аз мусор нест, аз хонаҳо аст. ин чӯбои хонаҳо аст. кулулаҳо ҳама соҳиби хонаҳо аст. аз хонаҳо канда овардагӣ. ин хелашро якум бор дида истодем. худо нигаҳбони одамо бошад.